ливерпул оваке барои иваз кардани Трент Александр-Арнолд бозингари нав ёфтааст. Ман-Сити умедвор аст ки як истораи серия А-ро ба дастааш биёрад ва писари Роналдо дар дебюти худ барои тими миллии Португалия таассуроти хоса накард. Ин аз барномаи хабарӣ ва ман Муҳаммад Гаиров. Гарчи баҳсҳо дар бораи рафтани Трент Александр-Арнолд идома доранд ва назари мардум тақсим шудааст, ливерпул оваке ба Джереми Фримпонг аз Байерн нигоҳ карда истодааст. Ӯ қаблан дар академияи Ман-Сити, баъдан дар Селтик ва ҳоло дар Байер бозӣ ва ҳоло яке аз беҳтаринҳо дар Аврупо ҳамчун латерал ҳисобида мешавад. Саволи асосӣ ин буд: чӣ гуна мешавад сифати ҳамлаи Трентро иваз кард? Агар оморро барои ду мавсими охир бубинем, Фримпонг ҳатто беҳтар аст, вале ҳамаи чиз аз контекст вобаста аст. Ливерпул бо 4 ҳимоятгар бозӣ мекунад, аммо Байер асосан бо 3 ва Фримпонг ҳамчун латерал амал мекунад ки масъулияти дифоъ камтар аст. Вақте ки Байер бо 4 ҳимоятгар мебозад, ӯ ба ҳайси вингери рост бозӣ мекунад. Онҳо ҳамчунин ду бозингари гуногунанд. Трент устои пас ва креатив, Фримпонг бошад бозингари тезу чолокест ки бо суръат, қувва ва дриблингаш кор мекунад. шаке аст ки дифоъаш чӣ гуна аст, вале барои 35 миллион евро ин як хариди хуб мебошад. Ӯ метавонад бо Конор Брэдли ва Ҷо Гомези таҷрибадор рақобат бандад. Дар бораи бозингарони голландӣ, Ман-Сити ба Тиҷани Рейндерс аз Милан назар дорад. ҳарчанд мавсими Милан хуб нест, Рейндерс нишон дод ки бозингари аъло аст, 20 сам дар голҳо аз маркази майдон. Рейндерс як ҳадафи ҷиддии Сити аст, вале гирифтани ӯ осон нест. ӯ соли ҷорӣ шартномаи худро то соли 2030 дароз кард ва Милан ӯро фурӯхтанӣ нест. Барои харид кардан шояд рекорди маблағи клубро шикананд, вале маълум аст ки Сити шӯхӣ надорад. Пас аз зимистони 180 миллион евро, ҳоло онҳо Виртс, Гибс Вайт, Левроманте ва Рейндерсро ҳадаф доранд. Ин ҳамон Сити аст ки метарсонам. Ба футболбозии сатҳи байналмилалӣ мегузарем. Писари Роналдо барои дастаи миллии Португалия то 15 сола дебют кард. ӯ рақами 7 мепӯшид, мисли падараш ва модаркалонаш низ дар варзишгоҳ ҳузур дошт, вале бозии худи ӯ чандон хуб набуд. Албатта бачаамагӣ 14 сола аст, ҳоло барвақт аст ки хулосаи ҷиддӣ барорем, вале дар ин бозии мушаххас иҷрои ӯ заиф буд. Ин буд ҳамаи хабарҳои имрӯза. То боздид.